Салом алайкум, хонандагони азиз. Имрӯз ҳамроҳи шумо мо мавзӯи муодилаҳои логарифмиро меомӯзем. Яъне мавзӯи имрӯзии мо мавзӯи хеле актуалӣ мебошад. Аз қисми назаривии мавзӯъро оғоз намуда, бо амалия алоқаманд мекунем. Муодилаҳое ки дар он дар таҳти аломати логарифма ададҳои номаълум воқеанд, муодилаҳои логарифмӣ номида мешавад. Муодилаҳои логарифмии оддитаринро мо чунин навишта метавонем, яъне логарифма а аз рӯи x баробари b, ки адади номаълум дар таҳти аломати логарифма мавҷуд аст. Азбаски x дар ин ҷо калон аз нол, соҳаи қиматҳои имконпазири ин муодила x калон аз нол мебошад. Ҳамчунин а калон аз нол ва ҳам а нобаробари як аст. Дар ин ҷо барои ёфтани адади x мо бояд таърифи логарифмаро истифода барем, яъне а-ро ба нишондиҳандаи б мебардорем, ки ин ҳалли яке аз муодилаҳои логарифмии оддитарин ба ҳисоб меравад. Анакнун метавонад адади номаълум дар асоси логарифма низ ҷой дошта бошад, яъне дуюм логарифма аз рӯи адади б ва аз асоси x баробари c дода мешавад, ки талаб карда мешавад, ки барои ин муодила тағйирёбандаи x ёфта шавад. Яъне b-ро меёбем, x нишондиҳандаи c иҷро мешавад, ки ин муодиларо мо ҳал карда метавонем, ки дар ин ҷо x бояд калон аз нол ва ҳам x нобаробари як адад бошад. Барои ҳал кардани муодилаҳои логарифмӣ мо метавонем дигар намуди муодилаҳоро низ, алгебравиро низ дида, инчунин татбиқ карда тавонем. Ва сеюм, гӯё қоидаи ҳал кардани логарифмо муодилаҳои логарифмӣ ин чунин аст: бигузор логарифма а f аз x ва баробари логарифма а g аз x дода шуда бошад. Агар f аз x калон аз нол ва g аз x калон аз нол бошад, пас ин муодила ҳал карда шавад. Азбаски ду тарафи баробарӣ аз асосҳои логарифми якхела иборатанд, мо онҳоро мепартоем ва f аз x баробари g аз x-ро баробар карда, аз ин ҷо мо адади номаълумро ёфта метавонем. Дар ин ҷо се қоидаи асосӣ барои ҳал кардани муодилаи логарифмӣ ҷой дорад ва инчунин мо метавонем ҳангоми ҳал кардани муодилаҳои логарифмӣ инчунин хосиятҳои логарифмӣ, таърифи логарифма ва ғайраҳоро низ иҷро намоем. Ин гуфтаҳоро бо мисолҳои зерин дида мебароем. Дар мисоли аввал талаб карда мешавад, ки муодилаи намуди логарифма ду аз x минус як баробари серо ҳал кунем. Барои ҳал кардани ин муодила, яъне ки чӣ хеле ки маълум аст, дар ин ҷо x дар таҳти адади логарифмӣ ҷой дорад, онро чунин меёбем: x минус як баробар дуро ба дараҷаи се мебардорем, ду дар дараҷаи се, ё ин ки x минуси як баробари дуро ба дараҷаи се бардорем, ҳашт ҳосил мешавад, ё худ x баробари нӯ аст. Яъне ҳангоми нӯро ба ҷои қимати x гузоштан, мо айниятан бояд баробари серо ҳосил кунем, ки инро санҷидан мумкин аст. Яъне логарифмаи ду аз нӯ минуси як баробари се, ё ин ки логарифмаи ду аз адади ҳашт баробари се, ё ин ки ҳаштро вақте ки меёбем, ду дар нишондиҳандаи се, ё худ ҳашт баробари ҳашт ҳосил мешавад, ки ҷавоби муодили якум, яъне ба адади нӯҳ баробар аст. Мисоли дуюмро дида мебароем. Логарифмаи асосаш x, фарз кардем, аз x минуси як баробари ду бошад. Талаб карда мешавад, ки аз ин муодила тағйирёбандаи x ёфта шавад. Яъне чӣ хеле ки дар ин муодила мебинед, адади номаълум ҳам дар асос ва ҳам дар ифодаи логарифмӣ ҷой дорад. Мувофиқи қоидаи логарифмӣ мо метавонем инро чунин табдил диҳем, яъне аввал соҳаи муайяни ин ифодаро, муодиларо нишон медиҳем, яъне x бояд калон аз 0 ва ҳам х бояд нобаробари 1 бошад. Мувофиқи таърифи логарифма чунин менависем: х минус 1 баробари х дар дараҷаи 2 ё ин ки х дар дараҷаи 2 минуси х ҷамъи 1 баробари 0 ҳосил мешавад. Чӣ хеле ки аз ин муодила маълум гардид, муодилаи додашуда муодилаи квадратӣ буда, барои ҳалли он дискриминант ёфта мешавад. Яъне дискриминанти муодила баробар аст ба минус 1-ро ба квадрат бардорем, 1 ҳосил мешавад, минуси 4-ро ба 1 зарб мезанем, 4, 1 минуси 4 баробар аст ба минуси 3, ки дискриминант хурд аз 0 мебошад. Пас муодилаи додашуда ҳалли ҳақиқӣ надорад. Мисоли сеюмро дида мебароем. Дар мисоли сеюм талаб карда мешавад, ки муодилаҳои зерин ҳал карда шавад. Яъне дар мисоли сеюм а логарифма 2 аз х ҷамъи 1 ҷамъи логарифма 2 аз х ҷамъи 3 баробари 3 аст. Ва дар мисоли дуюм бошад логарифма 2 аз 1 минуси х баробари 3 минуси логарифма 2 аз 3 минуси х дода шудаанд. Шурӯъ мекунем барои ҳалли муодилаи сеюми а. Яъне дар муодилаи сеюми а чунин муодила дода шудааст. Яъне логарифма 2 аз х плюси 1 ҷамъи логарифмаи асосаш 2 аз х ҷамъи 3 баробари 3. Соҳиби қиматҳои имконпазири ин муодила ададҳое мебошанд, ки х плюси 1 ва х плюси 3-ро калон аз 0 қабул менамоянд. Яъне ки бояд ин ифода ва ин ифода калон аз 0 бошанд. Мувофиқи хосияти логарифмаҳо, ҳангоми асос якхела будан, ҳангоми ҷамъи логарифмаҳо ду ададҳои онҳо зарб карда мешаванд. Яъне логарифма 2 аз х ҷамъи 1 зарби х ҷамъи 3 баробари 3 ҳосил мешавад. Аз рӯи таърифи муодилаи логарифмӣ ҳангоми ёфтани адади он х ҷамъи 1 зарби х ҷамъи 3 баробари 2-ро ба дараҷаи 3 бардоштан лозим аст. Пас мо муодилаи квадратиро ҳосил мекунем, ки онро ҳал мекунем. Яъне х квадрат қавсҳоро мекушоем, ҷамъи 3х ҷамъи х ҷамъи 3 баробари 8 ё ин ки х квадрат ҷамъи 4х минуси 5 баробари 0 ҳосил мешавад, ки мувофиқи теоремаи Виет х 1 баробар аст ба минуси 5 ва х 2 баробар аст ба адади 1. Яъне ин ададҳо решаҳои ин муодила ба ҳисоб рафта, ҳангоми ин ду решаҳоро ба муодила гузоштан ба хулосе меоем, ки минуси 5-ро ҳангоми ба ҷои х гузоштан ададҳои манфӣ ҳосил мекунем. Бинобар ҳамин х баробари минуси 5 решаи бегонии муодила ба ҳисоб рафта, х баробари 1 ҳалли муодила ба ҳисоб меравад, ки барои санҷидани он ба хонандагон ҳавола карда мешавад. Анакнун барои ҳал кардани мисоли б мо бояд пеш аз ҳама муодиларо табдил диҳем. Яъне чӣ тавр мо табдил медиҳем? Мо метавонем логарифмаро дар як тараф ва адади белогарифмаро дар тарафи дигар нависем. Яъне шурӯъ мекунем ба мисоли б. Минуси логарифма 2 аз 3 минуси х-ро ба тарафи чап мегузаронем ва ҳосил мекунем логарифма аз рӯи асоси 2 1 минуси х ҷамъи логарифмаи асосаш 2 аз 3 минуси х баробари 3. Чӣ хеле ки аз ин ҷо маълум гардид, муодилаи логарифмӣ дар то есть аз як асоси якхела мавҷуданд, ки ин муодила маъно дорад, агар 1 минуси х калон аз 0 ё худ 3 минуси х калон аз 0 бошад, ки ин соҳаи муайянии логарифма ба ҳисоб меравад. Ё ин ки 1 калон аз х, 3 калон аз х. Аз ин ҷо х хурд аз 1 ва х хурд аз 3 мебошад, ки маҷмӯи қиматҳои ин муодила бояд х хурд аз 1 ё хурд аз 3 бошад. Ҳангоми дида баромадани ин системаи нобаробариҳо ба хулосае меоем, ки бояд маҷмӯи x тааллуқ дошта бошад дар маҷмӯаи аз минуси беохир то 1. Яъне решаи муодилаи ин муодилаи логарифмӣ дар фосилаи ё ин ки дар нури аз минуси беохир то 1 воқеъ аст. Мувофиқи хосияти логарифма, чӣ тавре ки мо медонем, ҷамъро бо зарб ифода менамоем. Яъне логарифма асосаш 2 аз 1 минуси х зарби се минуси х баробари адади се. Таърифи логарифмро истифода бурда менависем: 1 минуси х зарби се минуси х баробар аст ба 2-ро ба дараҷаи се бардорем, адади 8 ҳосил мешавад. Қавсҳоро мувофиқан мекушоем: се минуси х минуси се х ва ҷамъи х квадрат минуси 8 баробари 0. Дар натиҷа муодилаи квадратӣ ҳосил шуд, яъне х квадрат минуси 4х ва минуси 5 баробари 0. Муодилаи квадратӣ оварда шуда буда, ҳалли ё ин ки решаҳои ин муодила мувофиқан бо воситаи теоремаи Виет чунин ёфта мешавад: x1 ба минуси 1 ва x2 ба минуси 5 баробар аст. x1 ба 1 ва x минуси 1, x2 бошад ба адади 5 баробар аст. Анакнун ин ададҳоро вақте ки ба ифодаи зерин мегузорем, аллакай адади 5 ба фосила дохил намешавад. Пас x баробари 5 решаи бегонаи муодила ба ҳисоб рафта, x баробари минуси 1 ҳалли ин муодила ба ҳисоб меравад. Яъне дар ҷавоб қайд мекунем, ки ҷавоби ин муодила баробар аст ба x минуси 1. Хонандагони азиз, анакнун ҳамроҳи шумо мисоли чорумро дида мебароем. Дар мисоли чорум талаб карда мешавад, ки ин ду муодилаҳои логарифмӣ ҳал карда шаванд. Яъне дар шарти аввал чунин омадааст: логарифми асосаш 10, яъне лж аз х квадрат минуси 8 баробари лж аз 2 минуси 9х. Дар мисоли дуюм бошад, ду нишондиҳандааш логарифма дар асоси 2 аз х квадрат минуси 4 баробари 21. Биёед, ин муодилаҳоро ҳамроҳ ҳал мекунем, яъне менависем: ҳал. Дар аввал мо чӣ хеле ки дар аввали дарс гуфта будем, агар дар муодила асосҳои логарифма баробар бошанд, он гоҳ мо логарифмаро мепартоем ва ифодаҳои онро ё ин ки ададҳои онро бо ҳам баробар мекунем. Яъне аз ин ҷо х квадрат минуси 8 баробари 2 минуси 9х ҳосил мешавад. Яъне дар назар бояд дошт, ки ифодаҳои х квадрат минуси 8 ва 2 минуси 9х ифодаҳои мутлақо калон аз 0 мебошанд. Муодиле ки мо дар ин ҷо ҳосил кардем, муодилаи квадратӣ буда, барои ҳалли он тарафи рости онро ба тарафи чап мегузаронем. Яъне х квадрат минуси 8 минуси 2 ва ҷамъи 9х ҳосил мешавад баробари 0. Аз ин ҷо х квадрат ҷамъи 9х ҳосил мешавад ва минуси 8 минуси 10 минуси 2 ба мо минуси 10-ро медиҳад, ки он баробари сифр аст. Муодили ҳосилшуда муодилаи квадратии оварда шуда буда, решаи онро мувофиқан бо воситаи теоремаи Виет меёбем. Яъне x1 дар ин ҳолат минуси 10 мешавад ва x2 бошад баробар аст ба 1. Яъне мо аз ин муодила ду решаҳои ҳақиқиро пайдо кардем, ки ин решаҳоро бояд ба ҷои тағйирёбандаи x гузошт ва тафтиш кард, ки ин ду решаҳо ҳалли ин муодила мешавад ё не. Бинобар ҳамин санҷиш мегузаронем. Дар аввал ба ҷои тағйирёбандаи x адади минуси 10-ро мегузорем. Яъне лж минуси 10-ро ба дараҷаи ду бардорем, 100 ҳосил мешавад, минуси 8 баробари лж ду зарби ду минуси нӯҳ зарби минуси 10 ва чунин ифодаро ҳосил мекунем: лж аз 100 ҳаштро тарк кунем, адади 92 ҳосил мешавад, баробари лж минусро бо минус зарб занем, плюс. ва адади 92 ҳосил мешавад, ки тарафи чап бо тарафи рост баробар аст. Айнан ҳамин тавр адади 1-ро мегирем ва ба ҷои x тағйирёбандаи x мегузорем ба тарафи чап ва инчунин ба тарафи рост. Мо метавонем инро ҳамчун шифоҳӣ иҷро кунем. Яъне 1-ро ба ҷои x гузорем, 1 минуси 8 минуси 7 мешавад, ба тарафи рост гузорем, боз минуси 7. Лекин аз рӯи таърифи логарифмӣ мо медонем, ки бояд адади логарифм ҳама вақт калон аз 0 бошад. Пас дар ҷавоб гуфтан мумкин аст, ки x баробари 1 ин адад решаи бегона буда, дар ҷавоб танҳо як решаи муодиларо қайд кардан лозим аст, ки ин реша ба адади минуси 10 баробар мебошад. Биёед анакнун мисоли б-ро ҳал мекунем. Дар мисоли б оварда шудааст 2, яъне муодила, муодилаи нишондиҳандагӣ ва дар дараҷаи он бошад логарифма мавҷуд аст. Яъне мақсади ин муодила ёфтани адади номаълум мебошад. Яъне менависем 2 логарифма 2 аз x квадрат минуси 4 баробари 21. Чӣ тавре ки мо медонем, таърифи логарифмаро мо медонем, дар асоси айнияти асосии логарифмӣ агар ҳам асос ва ҳам асоси логарифма баробар бошад, он гоҳ мо метавонем ин ду асосро партофта ҳамчун x квадрат минуси 4 баробари 21-ро нависем. Ва дар натиҷа x квадрат баробар мешавад ба 21 ҷамъи 4 ё худ x квадрат ба 21 4-ро ҷамъ кунем, адади 25 ҳосил мешавад. Аз ин ҷо ҳангоми ёфтани x мо ҳосил мекунем плюс минус решаи квадратӣ аз адади 25 ё худ плюс минуси адади 5 ҳосил мешавад. Яъне мо метавонем ин ду решаҳои ёфташударо, яъне x1 баробар шуд ба минуси 5 ва x2 баробар шуд ба 5, ин ададҳо ё ин решаҳоро мо шифоҳӣ метавонем ба ҷои тағйирёбандаи x гузошта бинем, ки оё ин ду ададҳо муодиларо қонеъ месозад ё нест. Минуси 5-ро мегирем, ба ҷои x мегузорем, яъне минуси 5 дар квадрат 25, 25 минуси 4 21. Азбаски ин ду ададҳо якхеланд, пас ҷавоби ин муодила ба адади 21 баробар аст. Айнан ҳамин тавр 5-ро низ ба ин ҷо мегузорем ва мебинем, ки дар ҳақиқат ин дуруст аст ё нест. 5-ро ба квадрат бардорем 25, 25 минуси 4 ба адади 21 баробар аст. Яъне ду айнияти асосиро истифода мебарем, ки ин ду адад ихтисор мешавад ё навишта намешавад ва он ба 21 баробар аст. Яъне дар ҷавоб қайд мекунем, ки муодилаи додашуда ду решаҳои гуногун дорад. Яъне яке аз онҳо ба минуси 5, дигаре ба адади 5 баробар аст. Анакнун барои мустаҳкам кардани мавзӯъ барои шумо мисолҳо барои корҳои мустақилона пешниҳод карда мешавад, ки дар ин ҷо ду супориш ба шумо гузошта мешавад, пешниҳод карда мешавад. Дар супориши аввал гуфта шудааст, ки муодилаҳоро ҳал кунед ва дар ин ҷо се муодилаи логарифмии оддитарин оварда шудааст. Дар қисми дуюм бошад, дар супориши дуюм решаи муодилаҳоро ёбед ва дар ин ҷо чор муодилаҳои додашуда оварда шуданд, ки онҳоро бояд мустақилона иҷро кард. Хонандагони азиз, бо ҳамин мавзӯи имрӯзии мо ба анҷом расид. Хайр, то дарси оянда комёб бошед.